Саидчоҳ Ятимови 45 сола соҳиби 4 фарзанд аст ва 5 сол инҷониб дар бозори Шоҳмансури Душанбе бо аробакашӣ зиндагиашро пеш мебарад. Ба ин васила 5 сол мешавад ки ин аробааш Саидчоҳу хонаводаашро аз фақри зиндагӣ раҳо мекунад. Я сол пеш аробо нағд кор нағд буд, клиентиҳо меомаданд. ҳозир кризиш дега кор нест. Вале пеш мо клиент зоро мекард ки биён аробо, вале мо пешои клиент мерем ки аробо дар кор ҳаст нест. Яъне кор ба чӣ бигем нест, не савдоам нест ки бошед ки кор кунем. Яъне савдо вообще нест. Пеш хай кор мекардем 50 сум 60 сум зиёдтар хай кор мекардем. ҳозир ҳамин 10 сум 15 сум хеле кор мекунем. ба нақли вай буҳрони молӣ нисбат ба соли қаблӣ ӯ ва дигар ҳамкоронашро нигарон кардааст. даҳҳо аробакаши дигар мисли Саидчоҳ Ятимов дар бозори Шоҳмансури Душанбе ба ин мушкил мувоҷеҳ шуданд. ин ҳами кори кардагим ин ҳами қакора ҳатто дар пубян аст ки гирифта наметавонам. Дар як моҳ мисоли гава падён дворники мегардам то 30,000 медодам ман падён то 30,000 рубли расистскида па то 30,000 медодам ман мисоли гап я зиндагии хона да мерасида падён. ҳозир гуфти гапо ки дигар хидм я одами квартирашин қуввати шароитам намераста. иса плюси пули квартира наметиём плюси ягон чи хона да мебарам. ин ҳами кори кардагим ин ҳами қакора. 6 моҳи пеш бештари бозоракиҳо барои бурдани бори худ то ба мошин ва ё хона аз хизмати аробакаш истифода мекарданд. ҳоло кӯшиш мекунанд борашонро бар дӯши худ гирифта пулро берун аз рӯзгорашон сарф накунанд. ҳозир ки даромади иқтисодӣ кам маблағ курси доллар ва боло рафта истодааст, мо зур ба ҳамин 3 кило 4 кило маҳсулот мерасад, чунки бори кам ба ду дасти худ бурда метавонем. агар бори мо зиёд боша мо аробаи пайрод карда ба ӯ хизмат мекунем, лекин бори мо ки кам ҳаст мо то сум давай додан аввай бо бор зиёд мегирем ба хонаи худ мерем. даромади аробакашҳои бозор тарозуе аст ки аз рӯи он метавон сатҳи иқтисодии ҷомеаро мушаххас кард. аробаҳои холӣ дар бозор ҳоло баёнгари як воқеиятанд ки буҳрони молӣ ба ҷайби мардум амиқтар ворид мешавад. тоҷирони бозор ки дар ин шабу рӯз табъи хуш надоранд ба сӯи Русия ишора мекунанд ва мегӯянд буҳрон дар он кишвар ба Тоҷикистон зарба задааст. маҳсулоти нисбати порина хеле камтар қиматтар буд, қариб баробар буда. нисбати ҳозира харидораш соз буд. ҳозир сусттар. барое ки маҳсулот ҳам бисёр ҳастанд. пастар нархш пастар нисбати порина буд, лекин харидораш сустар. имрӯзи дидастем ки аробаҳо холӣ рафта омодаистанд. нисбати ҳамин хел гуфта метавонам ки дар ҳақиқат кризис ба мо ҳам зарараш расидааст.